айбдоркунандаи давлатӣ рӯзи 23 феврали соли 2024 аз додгоҳ хост то Акмал Юсуфзода, подполковники Вазорати корҳои дохилӣ 20 сол зиндонӣ шавад. Юсуфзода ба рабодан ва қатли Исмоил Раъмонов, омӯзгори донишгоҳи тиҷорат, айбдор мешавад. Вакили дифои ин афсар ба талаби додстонӣ розӣ нест. Ахиран додгоҳи олӣ ба хабарнигори радиои Озодӣ дар мурофиаи Акмал Юсуфзода иҷозат дод ва ин имкон фароҳам овард то аз ҷузъиёти бештари қазия огоҳ шавем. Додстони 23 феврал дар додгоҳ гуфт, сабаби сар задани ҳодиса рашки Акмал Юсуфзода аз мукотибаҳои амсараш бо омӯзгор Исмоил Раъмонов аст. Ба гуфтаи додстон, афсар чанд бор навиштаҳои ҳамсарашро бо омӯзгор дар фейсбук дида, ахирро огоҳ кардааст ки дигар ба амсари ӯ паёмакҳои ошиқона нафиристад. Амсари ин афсар омӯзгори забони англисии донишгоҳи тиҷорат аст ва ҳамкори Исмоил Раъмонов буд. аммо наздикони Раъмонов ин даъворо рад мекунанд ва мегӯянд хешованди онҳо бо амсари Юсуфзода танҳо ҳамкор буд ва миёни онҳо ягон робитаи дигар ҷо надошт. Дар парвандаи ҷиноӣ омадааст ки Акмал Юсуфзода шаби 12 июни соли 2023 бо нияти ҷазо додан Исмоил Раъмоновро аз назди қурутобхонаи Муслими Душанбе рабода зӯран ба мошин савор кардааст. баъд ин ба гуфтаи додстон, афсар мошинро ба самти ноҳияи Айнӣ ронда, омӯзгорро бодастони баста дар яке аз ҷойҳои хатарноки дарёи Фон партофтааст. Додстони гуфт, Акмал Юсуфзода ҳамчун зодаи вилояти Соғд медонист ки дар километри 118 роҳи Душанбеи Чанӯқ дарёи Фон пурталотум аст ва одам наҷот намеёбад. Ба таъкиди додстонӣ, ӯ dastoни омӯзгор Исмоил Раъмоновро баста дар ними шаб ӯро ба дарё партофтааст. ба ҷуз иттиҳоми одамрабоӣ, Акмал Юсуфзода ба куштор низ гунаҳгор мешавад. маъмулан танҳо дар сурати пайдо шудани ҷасад мақомот ҳодисаро метавонанд куштор номанд, то ҳанӯз ҷасади омӯзгорро пайдо накарданд. аз рӯи ду иттиҳом додстонӣ барои ӯ ҷазои 20 соли зиндонро талаб кард. вакили дифои Акмал Юсуфзода дар додгоҳ гуфт, афсар нияти куштани омӯзгорро надошт ва танҳо мехост аниқ кунад ки миёни ҳамсари ӯ ва Исмоил Раъмонов чӣ робита аст. аммо вакил барои исботи гуфтааш далели қавӣ пеш наовард. ба ҷуз Акмал Юсуфзода дар курсии айбдорӣ хешованди ӯ Исмоилҷон Шукуров низ нишастааст. Додстонӣ дар додгоҳ гуфт, Шукуров шаби ҳодиса бевосита дар рабодани омӯзгори донишгоҳи тиҷорат ширкат дошт. ду вакили дифоъ аз ҳаққи Исмоилҷон Шукуров дар додгоҳ ҳимоят карданд. онҳо гуфтанд, Шукуров аз нияти Акмал Юсуфзода қаблан огоҳӣ надошт ва фикр кардааст ки дар рабодани кадом ҷинояткор ба афсар ёрдам медиҳад. вакилони дифоъ гуфтанд, мақомот Исмоилҷон Шукуровро дар аввали боздошт, шиканҷа ва ғайриқонунӣ аз ӯ баёнот гирифтанд. додстони инро рад кард ва барои Исмоилҷон Шукуров аз додгоҳ 12 соли зиндон хост. вакилони дифоъ дар додгоҳ ба такрор гуфтанд ки Исмоилҷон Шукуров аз нияти афсар хабар надошт ва барои ҳамин гунаҳкор кардани ӯ ба одамрабоӣ нодуруст аст. онҳо гуфтанд, ин нафар бояд танҳо барои хабар надодан дар бораи ҷиноят гунаҳгор дониста шавад. парвандаи рабодани омӯзгори донишгоҳи тиҷорат баъди 6 моҳи таҳқиқ охири январ ба додгоҳи олӣ расида буд. ҳодисаи рабодани Исмоил Раъмонов дар шабакаҳои иҷтимоӣ сару садоҳоро ба миён гузошта буд. дар бораи қазияи рабодани ин омӯзгор нахуст радиои Озодӣ бо такя ба манобеи худ гузориш дода буд. Исмоил Раъмонов зодаи ноҳияи Ҷайҳун ё қумсангири пешин буда дар кафедраи менеҷменти донишгоҳи тиҷорат кор мекард. 38 сола ва соҳиби 4 фарзанд.